салом алейкум ба ҳама подписчикони канали Тоза Бунёди Пешсаф. Умедворам ки аз пайвастагӣ бо мо пушаймон намешавед. Тавре ки ваъда дода будем, аввалин мавзӯи канали мо фарҳанги истифодабарии сомонаҳои иҷтимоӣ аст. Ва як назарпурсии хуберо мо барои шумо омода кардем аз чеҳраҳои шинохта ва истифодабарандагони фаъоли сомонаҳои иҷтимоӣ. вақте ки инсон толори як пур аз одамро интихоб мекунад ё як коридори пур аз одамро интихоб мекунад, бояд ҳама чиро нигарон бошад. онҷо дар ин коридор яъне ки зиндагии худаш воқеан ҳам мисли роҳрав аст, ду роҳрав. яке роҳрави пур аз одам ва дигараш роҳраве ки одам надорад. роҳат метавонӣ биравӣ ва ба каси ба ту халал ворид намекунад. ва наму роҳрави пур аз одам имрӯз воқеан ҳам шабакаҳои интернетӣ ҳастанд ки онро мо худамон интихоб. ҳар як нафари дуюм дар тоҷикистон имрӯз фикр мекунам ки аз интернет истифода мебарад, аз фазои маҷозӣ истифода мебарад. пеш аз оне ки дар бораи фарҳанги истифодабарии сомонаҳои иҷтимоӣ ва дар бораи комментарияҳое ки дар зери аксу наворҳое гузошта мешаванд сухан бигӯям, ман як байте аз соҳибқирони шоирон устод Рӯдакӣ пеши назар меояд. мегӯяд ки гар бар сари нафси худ амирӣ, мардӣ бар кӯру кар ар нукта нагирӣ мардӣ. яъне бубинед ки бобои Рӯдакӣ ба мо ворисони худ 1150 сол пеш насиҳат кардан, васият кардан, шеър навиштан ки мо миллати тоҷик бояд миллати хушгуфтор бошем, бар кӯру кар нукта нагирем ва мардии ҳар мард ҳам дар он таҷассум меёбад ки вақте дар ҷомеа як камбудиро мебинад, ӯро аз роҳи мусолиҳатомез мехоҳад ки ҳал кунад, на аз роҳи таҳқир, на аз роҳи тавҳин, на аз роҳи танқид. ман фикр мекунам ки ҳам дар истифодаи сомонаҳои иҷтимоӣ, ҳам дар гуфтани нуқтаи назар, ҳам дар гирифтани иттилоъ аз интернет дар маҷмӯъ заминаи асосӣ ва баъзи асосии ин дониш ва савод ва фаҳмиши худ истифодабаранда аст. вақте як нафар рӯзноманигор ё ин ки як нафар ҳунарманд пешравии худро дар сомонаҳо матраҳ мекунад, касе сухани хуб наменависад. таҳаммулпазир набудан яке аз сабабҳои масалан пайдо шудани комментҳои бисёр дағал аст. ман метавонам масалан бо акси як овозхони машҳур розӣ набошам, бо сураташ, бо либосаш, вале ин барои ман ҳеҷ ҳуқуқ намедиҳад ки масалан ман ӯро таҳқир кунам. ман метавонам нуқтаи назарамро баён кунам ки барои ман аслан масалан варианти либоси фалон беҳтар аст. метавонам ин назарро баён кунам, вале ба ҳеҷ ваҷҳ наметавонам ки ӯро таҳқир кунам, ба хотире ки ҳар кас дар гуфтани андешош, дар пӯшидани либос, дар гузоштани акс, дар идора кардани саҳифаи худаш озод аст. шумо модар дорин, фарзанд дорин, хоҳар дорин, апа дорин, шумо мара дағалона гап мезанед, фикр мекунед ки мара гуфтестен. не, шумо зани тоҷика гуфтестен, шумо дар болои худтон туфка дестен. илтимос ҳами бибинен ӯзбекистона, бибинен ина тарафҳои россияра чихе санъаткорош, тим боли уҷа миллионай аҳволишон иқа калона, не ки ҳамаи худшонро рафтор намекунанд, барои ки ҳар кас ҷои худша медонад. бесаводон ҳатман комментҳои хуб наменависанд. мехоҳед намехоҳед, як инсоне ки савод надорад, ақл надорад ё ки муваффақият надорад, сартоба по пур аз ҳасодат аст, ҳарфи хуб навишта наметавонад ҳеҷ гоҳ ва муваффақияти каси дигаро нафарони ҳасодатмандро, касоне ки ҳасодат доранд, ҳасадхӯранд, онҳоро мехӯрад ва аввалин чизе ки онҳо менависанд дар он ҳолат ҳарфи бад аст. агар хоҳӣ ки ҳамун нафар ислоҳ шавад ё рафтори ӯ дар назари ту нодуруст тобад, метавонӣ бо суханҳои хуб нависӣ ки ё бародар ё ин ки хоҳар, ҳамин корат масалан ба мо писанд наомад ё ки хато аст. саҳифаи ман чунин аст ки ман мушоҳида мекунам вақте ки подписчикони ман кам буд, ҳамун комментҳои бад камтар ба назар мерасид. аз ҳисоби ки ҳар рӯз зиёд мешавад, қариб ки ҳар рӯз 1000 нафари зам мешавад. албатта хоҳӣ нахоҳӣ дар байни миллион одами хуб як нафар одами бад пайдо мешавад ки фикру ақидаи худро нисбати мо, нисбати дигар нафарон, яъне ба ҷиҳати баъди яъне мусбӣ мегӯям, ба ҷиҳати мусбӣ нишон диҳад. агар воқеан ҳам интихоби мо воқеан ҳам фурӯ рафтан дохили интернет аст, мо бояд аллакай худамон бардошт кардем, яъне ки интизор бошем ки дохили ана ҳамин роҳрави пур аз одам ҳамаи одамҳо хуб нестанд ва ҳамаи одамҳо назари нек надоранд ва ҳамаи одамҳо воқеан вораста нестанд, фарҳехта нестанд, донишманд нестанд ва аксари воқеан ҷавононе ки имрӯз даргир ҳастанд бо интернет, аксарияти эшон маданияти маърифати истифода бурдани интернетро кулан ки надоранд. чунки агар медоштанд, агар ним соат рафтан дохили як шабакаи иҷтимоӣ
рафтам масалан дар инстаграм ё фейсбук ё дигар ҷо ё одноклассники ним соати дигар мерафтанд дохили гугл барои пайдо намудан як маълумоти кофие ки метавонист ки сатҳи дониш ё адаби онҳоро боло бибарад. ҳар рӯза мушоҳида мекунем ки як нафар сароянда, як нафар ҳунарманди театр, актёр ё ки актёри синемо бошад ё аз театр бошад, ҳатман дар байни 100 комментарияҳо мо 20-25 та комментария меёбем ки ба иззати нафси ӯ расидаанд. модари ӯро таҳқир карданд, падари ӯро таҳқир карданд, бародари ӯро таҳқир карданд. ин кор бисёр амали зишт аст аз рӯи ахлоқи инсонӣ, аз рӯи фарҳанги тоҷикона. ҳама ҷудаҳо комментария ҳаст, демократия, ҳама комментариҳои баъд менависанд. оне ки то ин дараҷае ки шумо мекунем хеле неста. мо мехонем, ина мо мегардем гирди ами дунёро санъатш мо мегардем. мо ҳамаи чи бохабарем. Кадом санъаткор дар гӯҷа чӣ гапае мо дар бораи кори худмон ҳамаи чи бохабарем. Лекин шуморо ҳам хел кунем ки любой ҷудам тоҷикои худтона дастгирӣ кунем. Як ҷода тоҷики хита таъриф кардӣ, дигар миллат мега о бески ами тоҷики хита таъриф мекунад ба фарҳанган, ба маъниян, ба маданиятан. чизи бади дигар ҳамин аст ки мардум шуморо дар саҳифаи шахсии худатон ислоҳ мекунанд. яъне саҳифае ки онҷо дунёи шумо аст, онҷо фазои шумо аст, онҷо дафтари шумо аст, онҷо шумо худатон менависед, андешаҳотонро менависед ва ҳар кас ки хоҳад бихонад, ҳар кас ки нахоҳад бояд ки ба саҳифаи дигар ворид шавад. аммо ба ҷои ин масалан шуморо мехоҳем ки ислоҳ кунанд, ҳамон тавре кунанд ки худашон мехоҳанд, ки ин чиз аслан номумкин аст ва нодуруст ҳам ҳаст. ҳар кас дар дунёи худаш зиндагӣ мекунад бо ҳамон андешаву хаёлу бо донишу бо тафаккуре ки дорад ва мо албатта метавонем андешаамонро баён кунем, вале наметавонем касеро таҳқир кунем. аммо дар бештари вақт ҳамун нафароне ки мебинем дар зери видеоҳошон ё аксҳошон ё гузоштаҳошон комментҳои негативӣ навишта мешавад, онҳо худашон ба қавле ана ҳамин бодро боло мебаранд ва худашон мусоидат мекунанд ки мардум онҳоро бад бинанд, мусоидат мекунанд ки мардум ба онҳо ҳарфҳои қабеҳ гуфта бошанд. ман худам бисёр мутанаффир мешавам баъзан аз баъзе видеоҳое ки ҳатто ҳунармандони мо мегузоранд. ман зиёд мутанаффир мешавам. ман ба ӯ хотир наменависам зернавис ки ман сатҳи худамро мешиносам, вале эшон фақат нуқтаи назари худашонро нигоҳ накарда ба нигоҳ, яъне ки беназар дошти сатҳи худашро менависанд. аксарият дар мавзӯъҳое баррасӣ мекунанд, шарҳ менависанд ва намедонам чизеро мехоҳанд исбот кунанд ки аслан аз мавзӯи ихтисосшон хеле дур аст ва фарҳанги истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ, фарҳанги гуфтани андеша, фарҳанги баён кардани мавқеъ оли ба он сатҳе ки масалан зарур ҳасту даркор аст ба он сатҳ нарасида. мутаассифона имрӯзҳо аз саҳифаи худам таҷриба мебарам, зиёди комментҳои бадро мардон менависанд, на ин ки духтарон. саҳифаи хусусии ҳар як нафар ин аллакай ҳарамсарои худи ҳамон нафар аст. вай метавонад дар онҷо акс гузорад, навор гузорад, ханда кунад, гирья кунад, бозӣ кунад, шукрӣ кунад, озмун ташкил кунад ё масалан дасти як барҷомондаеро бигирад. ин маънои уна надорад ки мо вориди масалан сомонаи вай мешавем ва анбӯҳи зиёди таҳқиру ҳақорату дашнома дар сари вай мерезем. яъне чӣ? агар ба мо писанд набошад, мо метавонем ки умуман ба сомонаи вай ворид нашавем. ногуфта намонад ки аз он суханҳои қабеҳе ки шумо дар зери комментҳои аксҳоу видеоҳои нафарони дигар менависед, касе ба шумо изҳори сипос намегӯяд ва раҳматномаи ба падару модари шумо ҳам намефиристад. бисёр мехостам як ҷавоне ки масалан ҳамин ҳолат нишастааст ва як видеоро тамошо мекунад, нигоҳ накарда ба он ки масалан сатҳи видео то чӣ сатҳ боло аст ё поин аст ё чӣ ҳаст чӣ нест. ман бисёр мехостам ки маърифати худро нишон бидиҳад, хусусан нафароне ки худашонро аз аҳли ислом мегиранд ва бисёр исломӣ мегиранд. магар дашном кардан дар исломи ки онҳо мешиносанд роиҷ бошад, ман намедонам шояд ҷое ягон ҳадисеро хондан ки он ҷо дашном кардан равост. онҳо худашонро бадтар аз он ҳолати он нафаре нишон медиҳанд ки воқеан ҳам дар видео худашро ба масхара кашидааст. ман бисёр хоҳиш мекардам ки лоақал дар сурате ки мо мехоҳем бигӯем ки ман мусулмон ҳастам, лоақал нишон бидиҳад ҳамон нафар ки пеш аз ҳама дар ҳамаи ҳолат инсон бояд ки адаб дошта бошад. ҳар як инсон дар ин дунёе ки мо зиндагӣ мекунем рисолати худаша дорад. рӯзноманигор кори худаша мекунад, шоир шеъри худаша менависад, таърихнигор таъриха менависад, ҳунарманд овозхонӣ мекунад. баъд масалан аксарияти бародарон ҳукм мебароранд аз номи дин, аз номи масалан
мазҳаб, аз номи аҳкоми исломӣ гап мезананд, ёд як байт меёфтам ки мегӯяд: эй мусалмон ки зи иқлими худо омадаӣ, атри исломи ту ку, гар нишони зи муҳаммад дорӣ, сухани нарми туву лаҳни дилороми ту ку. ҳеҷ медонӣ мусалмонӣ чист? дар нигоҳат пайванд, дар лабонат лабханд. мусалмон бояд ҳамеша ба тарафи як мусалмони дигар бо табассум суҳбат кунад, бо рифо суҳбат кунад, бо дӯстӣ суҳбат кунад. вақте ки дар ҳадис омадааст ки муъмин бародари муъмин аст, шумо чӣ гуна масалан шуҷоат мекунед ки мухолифи ҳадис рафтор кунед ва ба иззати нафси як бародари дигар берасед? дар гузашта вақте ки зери аксҳоям комментҳои бад мегузоштанд, ростига вақте мехондам бисёр асабӣ мешудам, ба хашм меомадам. Мешуд ки ҳамун рӯз умуман таби ман хира мешуд ва оҳиста оҳиста ман ба ҳамин чиз одат кардам, чунки фаҳмишҳо як хел буда наметавонанд ва он аксу видеоҳое ки мо мегузорем ҳар кас ба таври худ қабул медорад. кор ба ин ҳад расидааст ки як нафаре ки камакак машҳур мешавад ва бо масалан мошини зебояш дар интернет зуҳур мекунад, аз ҷониби дигарон бад қабул мешавад. яъне ки мо як андоза бахилии худро бо намедонам ҷумлаҳои дигаре мехоҳем пӯшонем. ба ҳамин хотир аз кулли истифодабарандагони сомонаҳои иҷтимоӣ, аз тамоми бародарони азизам, хоҳарони азизам хоҳиш мекардам ки шумо агар вақте як наворо дидед ки дар он ҷо як нафар инсона масалан шояд ки дар кӯча ё нохоста ё ки масалан нодида ӯро сабт карданд, як мӯйсафед аст, як пиразан аст, як кӯдак аст, як алфози қабеҳ мегӯяд, шумо кӯшиш кунед ки аз роҳи ислоҳ гап занед. гӯед ки масалан ба администратори ҳамон сайт ё ки ба администратори ҳамон сомона гӯед ки бародар ё хоҳар, ҳамин коре ки шумо кардед дар шаъну шарафи мо миллати тоҷик намезебад, чунки сомонаи инстаграм ва ютуб сомонаи умумиҷаҳонист. ӯро ба ғайри тоҷико дигар форсизабонҳо ҳам мебинанд, онҳо забони моро мефаҳманд. ин пас задани шаъну шарафи миллати мо ҳаст. баъзан дар ҳолати масалан худамонро ба девонагӣ бубарему барои он ки пиар бишавем ва касе бештар аз видеоҳои мо диданӣ бикунад, худамонро ба маърази масхара бояд накашем. ҳар як инсоне ки як сухани нек мегӯяд дар интернет, ӯ аллакай муаррифии ватан аст, ӯ аллакай муаррифии фарҳанги миллат аст. аз рӯи як коммент ё шарҳи нохуб дар бораи дар маҷмӯъ миллати мо ву кишвари мо баҳогузорӣ кунанд. барои ин ман бисёр даъват мекунам аз бачаҳо ки дар дохилу берун таҳаммулпазир бошем, андешаҳои созандаро пешниҳод кунем. хуб агар танқид мекунем бигзор бошад, бисёр созанда бошад, варианти хубтару беҳтарашро пешниҳод кунед ки чӣ тавр он нафар мешавад ки худро ислоҳ кунад. мардони муҳтарам, ба шумо муроҷиат карда мегӯям ки агар ки шумо як лутфу меҳрубонӣ карда нисбати зан модар карда наметавонед, гапи бад низ дар зери сурат аксҳои нагузоред. ба шаъну шарафи мард таҳқир кардани зан модар намезебад. биёед нисбати якдигар меҳрубон бошем ва комментҳои қабеҳро нисбати якдигар равона бинем. ҳаме ки некӣ када ки наметонен, илтимос хоҳиш мекунам ки ҳамун бадишам накунем. албатта ҳар як инсон ақлу хиради худро дорад ва бадро аз нек, сиёҳро аз сафед дарк карда метавонад. ва ман гумон дорам ки баъд аз назарсанҷӣ ана ҳамин ақидаҳои хеле солим шумо ба хулосае меоед ва ин ба нисбати якдигар хеле бо лутфу меҳрубонӣ сухан мегӯед. биёед азизони дил, ҳамеша кӯшиш кунем ки нисбати як ҳамватан, ҳаммиллат, ҳамхун, ҳамзабони хеш суханҳои бадро равона бинем ва беҳтарин суханҳоро дар баси якдигар гуфта бошем. то мавзӯъҳои дигар дар канали Пешсаф.